расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни сеюм рақами рейтинг Генри Сехудо бо рекорди 16-3 ва шашум рақами рейтинг Марлон Вера бо рекорди 28 рӯзи 19 август дар турнири UFC 292. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. برای خانمان و جنابان این همی جای نمازی به صورت ایگونه می باشد، همچنین قرآن قدرکه می باشد و همچنین یک ماشینکای اگون درکان، یک شامپونی واتیکای استحصالی یگیب می باشد که برای ریشه موی سر مستحکم کردن و همچنین این یک صابونی دیگر، باز یک آب زمزم، یک دوخی زمزم که تا 3 روز بوش در لباس میمونه، استحصالی دبی می باشد. این یک توقی دیگر، یک مسواک پاکستانی که استفاده بردنش سند می باشد و همچنین یک تسبیح سنگی. این همی 8 چیزی که نمبر کردیم از شرکت شفافرما میتونید شما با نرخ 2900 روبل خریداری کنین. این نهمش جای نماز برای شما عیدونه میباشه، دهمش قرآن برای شما تحفه میباشه. тобови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян дар муҳорибаи Дастин Порье зидди Ҷастин Гейҷи прогнози худро дод. Порье ва Гейҷи якдигарро мекушанд. баъди ин муҳориба ҳар дуи онҳо шояд ки ним сол истироҳат кунанд, чунки онҳо ҳар дуяшон дар стойка ҷангиданро дӯст медоранд. фикр мекунем ки онҳо гӯштӣ намегиранд ё ин ки кӯшиш намекунанд ки ягон малакаҳои нав нишон диҳанд. онҳо ба якдигар зарба заданро дӯст медоранд. онҳо шоу нишон медиҳанд ва фикри саломатии худро намекунанд. ман фикр мекунам ки бояд Порье ғолиб шавад. агар ки Гейҷи Дастинро ба замин афтонад, пас шояд ки ин кор ба ӯ кӯмак кунад ва ӯ ғолиб шавад. аммо агар ки онҳо дар стойка ҷанганд, пас Дастин ғолиб мешавад. бокси Порье аз бокси Гейҷи дида зуртар аст. Порье зарбазани хуби чапдаст аст. фикр мекунам ки ӯ ғолиб мешавад, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки реванш байни Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷи рӯзи 3 июл дар турнири UFC 291 баргузор мегардад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи 5 раунда шуда барои камарбанди BMF хоҳад шуд. чемпиони пешинаи Беллатор Майкл Чендлер намедонад ки Конор Макгрегор ба чӣ корҳо машғул аст ва намедонад ки муҳорибаи онҳо баргузор мегардад ё не. шумо ҳамаатон бачаҳо хабарҳоро диден. Конор барои супоридани допинг наомад. охирон турнири калони UFC рӯзи 16 декабр баргузор мегардад ва то ин турнир 179 рӯзи дигар мондааст. ин кор хандаовар менамояд, аммо ширкати допингии USADA имрӯз ба хонаи ман омаданд то ин ки болои сӯхта намакоб резанд. ту дар куҷои Конор? бешӯхӣ, кӣ медонад ӯ дар куҷост, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор бояд ки то рӯзи 20 июн худро дар ширкати допингии USADA ба қайд мегирифт ва анализ месупорид, аммо ӯ ин корро накард ва акнун ширкати допингии USADA ба ӯ иҷозат намедиҳанд ки соли 2023 муҳориба гузаронад. ва дӯстон, ростӣ ман ба бозгашти Конор боварӣ надоштам. ин корҳо ҳамаш барои шоу The Ultimate Fighter буд ки дар гирди ин шоу хайп ҷамъ шавад. шояд ки Макгрегор ба октагон баргардад, аммо фикр мекунам ки ин кор соли 2023 намешавад. мураббии Чарлз Оливера Диего Лима гуфт ки реванши шогирдаш бо чемпион Ислам Махаҷев чӣ гуна мегузарад. ин дафъа нокаут мешавад. аҷоиб аст вақте ки одамон ба мо мегӯянд ки чӣ гуна нокаут, дар ҳоле ки Чарлз аз ҳама зиёд дар таърихи UFC ғалаба бо тариқи сабмишн дорад. ҷавоби ман чунин аст. муҳориба дар стойка оғоз мегардад ва мо дар зарбазанӣ бисёр чизҳо ба нақша гирифтагием. мо ҳатто дар замин зарбазаниро идома медиҳем. Чарлз Чендлерро ба замин афтонд ва ӯро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод, дар ҳоле ки метавонист ӯро бо тариқи сабмишн шикаст диҳад. Чарлз ҷисман хеле бақувват аст ва ӯ зарбазании хуб дорад. ана барои чӣ ман боварӣ дорам ки нокаут мешавад. аммо агар ки муҳориба дар замин гузарад, ӯ метавонад ки муҳорибаро бо тариқи сабмишн ба анҷом расонад, гуфтааст Лима. хотиррасон мекунем ки дар якум муҳориба Ислам Оливераро аввал ба нокдаун равон кард ва баъд дар замин ӯро бо тариқи сабмишн шикаст дод. ва акнун чӣ гуне ки мебинем мураббии Оливера боварӣ дорад ки ин дафъа Исламро нокаут интизор аст. дӯстон, худи шумо дар ин суханҳои Диего Лима чӣ фикр доред? фикротонро дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.